ҳамаи подписчикои канали ба номи Қарбоновро ба моҳи бузурги моҳи шарифи Рамазон табрик мегӯм. худованди карим дар ин моҳи бузург ризқи рӯзитон бисёр шава, коротон бабарор боша, пули нағз кор кунем, ба ватан баргардем. Саломат бошем. хуш омадем ба канали Қарбоновро. лайк монданро ҳаргиз фаромӯш накунед. бародарои азиз, оё барои бор равон кардан ба Тоҷикистон душворӣ мекашед? Пас ба ин компания муроҷиат намоед. Ин компания борҳои шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област бо нархи арзон ба шаҳри Душанбе, Регар, Ҳисор, Турсунзода, Ленинский район, Ваҳдат, Варзоб ва Кӯибеш бе ягон монеа, бе ягон душворӣ бурда мерасонад. номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. албатта ки занг занед. салом алейкум подписчикои канали мошинбозори ба номи Қарбонов. як гурӯҳ бачаҳо аз шаҳри Гомели, Беларусия, бачаҳои тоҷик занг заданд ки камаз ба навор бигир, барои мо бипарто дар интернет. марҳамат, мана камаз ман ба навор мегирам. мана нағз нигаҳ кунед, тамошо кунед. хоҳиш кардам мана балоно ҳама нав. мана мотор кабина как раз вардоштагина мотора сиёмка мегирам. мана кузоваш аҳамият бидем. балонои тарафи чап нав. мана кузова баъзан ҷо мана краскаҳо хестагӣ паридагӣ мат краска талабай кузоваш. мана хоби камаз кон випускай додар куҷоши куҷоши додар пеш биё додар ҷонака кадом випускай камаз випуски 89 ҳуҷҷатош хеле яксола ҳуҷҷатош аст охи учидаги хай осона мекунена харидорш пайдош. хуб хай дизелан ё маълумана не. хуб дизелан. хуб чанд сум? 55. қизи харидорӣ кунанд чи арзон мешавад. раҳмат, саломат бош. номери телефон намедониш аз ё хай бугӯш дигар шаҳр нест ё ки ҳамхел сиёмкаш кунам меяд. хуб 987 36 55 64. раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунед, иншоалло харидорӣ мекунед. мана бо хоҳиши дархости шумо подписчикои муҳтарам бисёр хоҳиш кардам бачаҳо ки трактори МТЗ ака мана МТЗ барои савдои додарам ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид ғона аст. марҳамат, хоҳиши шуморо рад намекунем. марҳамат. МТЗ бо магнитофон дошта, мана хондаистай магнитофонаш, плуг, хуб қатиш чапар, плуг, ҳамаи чизои таҷҳизоти техникӣ барои кишти деҳқоно будааст. акаи трактор кон випускай 2008. хуб ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат дорад. хуб хай дизелан ё дизелан. хуб чӣ дорад қатиш? плуг дорад. чапар я надорад. чанд сум? 100,000. агар қизи харидорӣ кунам бо арзон мешавад? мешавад. раҳмат, саломат бош. номери телефон 985 11 98 78. занг мезананд, муомила кунед, иншоалло харидорӣ мекунанд. раҳмат, саломат.
бо хоҳиши баъзан бачаҳо подписчикои канали ба номи Қурбонов хоҳиш карданд зил 130 самосвал. мана бо хоҳиши шумо зил 130 самосвал шумо чизе ки хоҳиш кен ман ҳамуро ина гирифта истодам ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид барои савдо овардааст. хуб мана кузоваша ман нағз ба навор мегирам. аҳамият битем, краскаталабай, кузоваш краскаталабай. хуб мана тарафи чапша тамошо кунед. мебахшед якаам балонро ман бигирам ки харидоро бисёр хоҳиш карданд зил 130 самосвал. хуб мана балоно тағаи зил кон випускай. тағаҷон дигаи солиш намонда ёхя. хуб и газ қатияй дизелай ё гази бензин чанд сум? қизи харидорӣ кидан арзон мешавад. хуб раҳмат, саломат бош. номери телефон 918 20 41 18 904 19 62 77. марҳамат, занг мезананд, муомила кунед, тага иншоалло харидорӣ мекунанд. раҳмат, саломат. бо хоҳиши дархости шумо мана портер додарам барои савдо ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид мана барои савдо овардааст. ман ҳамаи тарафи мошина ба навор мегирам. хуб хоҳиши шуморо мо рад намекунем. хуб мана он чизе ки шумо хоҳиш кардед ман ба навор гирифта истодам. хуб мана ақиби мошин. хуб мана тарафи росташ. хуб мана балоно диско нағз аҳамият битем. хуб салони мошина як ба навор мегирам. хуб мана салони мошин. хуб мана скаминко вардоштагӣ. салон нав, салон шумо состояни мошин қадар бад не. о додарҷон шофёр, о акай шофёр, кон випускай? 2001. ҳуҷҷатош 100% яксола ҳуҷҷат ҳаст. хуб газ, бензин, дизел, саралка чанд сум? 53 сум. қизи харидорӣ кунам бо арзон мешавад? 50,000 мешидагиш. хуб номери телефон 988 61 62 77. раҳмат, саломат бош. занг мезанам, муомила кунед, иншоалло харидорӣ мекунед. Қурбонов мана чуноне ки маърифӣ кардем дар бозори деҳаи Қарбоншаҳид қарор дорем. мана Opel Caravan идодарам барои савдо мана ба бозор овардааст. мана марҳамат, нигаҳ кунед. мана камера, мана тарафи чапи мошин, мана тарафи рости мошин. салони мошина ҳозир як ба навор мегирем. марҳамат, мана салони мошин. хоб мана салон шумо нағз нигаҳ кунед. хуб додарҷон кадом випускай додар? випуски 97. хуб ҳуҷҷатош 100% як сола газ, бензин. хуб чанд сум? 25 та бо харидорш ки пайдо шид бо арзон мешавад. раҳмат, саломат бош. хуб номери телефон 918 48 95 68. раҳмат, саломат бош. дархости шумо мана некси идодарам барои савдо ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид барои савдо овардааст. марҳамат. мана парогӯҳои мошин, дискҳо шумо нағз аҳамият битем. мана айпеш
состоянии Мексик. Она все шруметова. И заводской краской ходишь бошака. Хай купешь биоку, я салон шаби бинам. Мана салони мошин мархамат. Мана чхоло, амма. Тоза, шро. Хоб. И ком выпуская-ка? Выпуски на уджатош. Шаш мой дига газ, бензин. Ҳардуш. Чанд сол? 17,000 бо савдо. Қизи харидорӣ кунанд, а? Бо чарчар. Бо чарчар. Бемалолиш намедонам. Бемалолиш намедонам. Номери телефон? 918 918 99 99 66 66 60. 60. Раҳмат, саломат бош, занг мезанам, муомила кунед, иншоллоҳ харидорӣ мекунед.